дар телеграм-каналаш ин ширкати Бонуфузики дар Китай, дар Ҳиндустон, дар Грузия, дар Турсия, дар ҳама шаҳрҳои СНГ кор ва фаъолият мекунад, лекин ҳамагӣ 207 подписчик дорад. Ҳамонам ҳамаш хелам шаҳрвандои тоҷикистони худамон аст. Ва дар ҳамон телеграм-каналаш публикатсияҳое ки бизнес презентация сатфир велнес баргузор мегардад дар Батуми, дар Хитой, гуфта эълон карда ки шумо ҳамон презентатсияҳо, ҳамон встречаҳоя дидагӣ ҳастед. баъди ин гуна встречаҳо, баъди ин гуна презентатсия, видеоҳо, встречаҳо, маълумотҳо, презентатсияи худи ширкат, табрикотҳо да лидеронро, ҳамаи ин баргузор бояд гардад. ҳамон чиз дар ҳеҷ куҷо нест. Ва шахсоне ки аз Тоҷикистон ба Турсия рафтан, яъне ба истироҳат, то ли ба шаҳри Анталия, то ли ба Алания рафтан, барои чӣ? Ба ширкати туркие ки ҳамон иморати бад воҳимаи Калон Сапфир гуфта навистагӣ аст ки вай тарговый центр мебошад, ба он ҷо рафта бо роҳбарони ҳамон ширкат як бизнес встреча ё ки конференсия ё ки як вохӯрӣ нагузаронданд. То Турсия рафтану, лекин дар он ҷо бо онҳо набуданд. Ҳамин ҳамаи ҳамин ба шумо шубҳанок наменамояд?